Наро бист. Наро, хоҳиш мекунам. Маро танҳо нагузор, ҳамаашро ба ту мефаҳмонам. Чӣ дӯст намедорӣ ӯро? Аз ҳамин сабаб баъди як-ду рӯз тӯй мекунед. Гӯш кунед, шумо намедонед. Домла Зиё бисёр инсони хуб аст, аммо Аммо чӣ? Аз ҳамин сабаб ӯро дӯст намедоред? Барои домла буданаш? Магар ин хел мумкин аст? Ман ҳеҷ ин хел фикр намекунам. Аммо дар бораи дӯст доштани домулло боре ҳам фикр накардам. Аз куҷо донам охир? Шояд мо мувофиқ нестем. Инро бин, мувофиқ набудааст. Ёфти хунука дар гул ҳоло ист. Танҳо ин нест, албатта. Чизе ҳаст, ки ба шумо фаҳмонда наметавонам. Ин сир аст. Сир? Чӣ хел сир? Сири оиладорӣ. Охир аз ду сар байни ману домулло Зиё доим як масофае ҳаст. Якдигарро дӯст намедорем, танҳо ҳурмат мекунем. Ҳурмат мекунед, а? Танҳо барои ҳурмат карданатон тӯй мекунед, яъне? Мо фотиҳа намекунем. Ки аст онҷо? Яке милис бошад, яке моро дида бошад, яке домулло Зиё бошад. Ё худои ман, ман чӣ кор кардам? Дар атрофамон ҳеҷ кас нест. Зоғи сиёҳ, ман бисёр метарсам, боз ягон кас моро набинад. Шумо равед, дар ягон ҷои дигар вомехӯрем, майлаш? Лозим нест, хонум Зуҳро. Ман ба инҷон танҳо барои бо шумо хайру хуш кардан омадам. Барои хайру хуш омадед? Илтимос, ин хел накунед. Гӯш кунед, вазъиятро мушкилтар накунед, хонум Зуҳро. Шумо арӯзшавандаи домулло Зиё мебошед ва ҳатто ба наздики оиладор мешавед. Ақаллан ниқобатонро бароред, як бор рӯятонро бинам. Ин лозим нест. Хубаш шумо маро аз ёдатон бароред. Ба шумо хушбахтӣ хоҳонам, хонум. Зоғи сиёҳ рафт. Зоғи сиёҳ. Домла Зиё ба ман мувофиқ нест. Ин нест, он нест. Гӯё ки Зиё дар ҳаққи ту мурда бошад. Ягон кас дида бошад, аҷабо. Ин шаб чӣ буд? Зуҳро, ором бош, ором бош, ором бош, ором бош, ором бош. Ором. Агар милис медид, ҳамро овоза мекард. Зиёҷон, домулло Зиё кайҳо хоб кардааст, чунки саҳар бояд намоз хонад. Хоб накардааст, хоб кардааст, хоб накардааст, хоб кардааст. Бале. Ай, ягон касе дигар дида бошад чӣ? Уф, не, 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 ман ин шабро бе ту гузаронида наметавонам. Селинҷон, хафа нашав. Алло. Алло, Селин. Селин, бисёр узр мехоҳам, ки туро аз хоб бедор кардам, аммо Зуҳроҷон, чӣ буд? Хоб будам. Селинҷон, оҷилан ба инҷо омаданат зарур аст. Майлаш, азизам, пагоҳ меоям. Селинҷон, оҷилан ба инҷо омаданат зарур аст. Баъзе чизҳои муҳим рух дод, ки ман бояд ба ту бигӯям. Хоҳиш мекунам, зудтар биё, тамом. Майлаш, ҳозир меоям. Зудтар биё, ҷонакам, хайр. Ин ҷавон маро поида истодааст. Худо чӣ гап аст? Ҳе, Самӣ, ту магар он қадар боақл ҳастӣ, ки маро пай мебарӣ? Сами Юсуф, шумо дар ин ҷо будед, домулло? Аз сабабе ки ман дар ин ҷо кор мекунам, вақте маро дар ин ҷо диданатон бояд ҳайрон нашавед. Шумо танҳое, домулло? Не, танҳо нестам. Худо бо ман аст, иншоаллоҳ. Ба фикрам намоз хонда истода будед, нороҳат кардам, бахшиши зиёд. Оғои Сами, ба фикрам шумо шахси намозхонро ҳеҷ надидаед, магар ман намоз хонда истодам? Чӣ, вай, бахшиш, чӣ карда истодаед? Тасбеҳ гардонда истодам. Тасбеҳ гардонда истодаед, домулло. Бахшиши зиёд, ман беиҷозат дар он дар омадам. Оғои Сами, ба ин ҷо бо иҷозат намедароянд охир. Ба ин ҷо одамон беиҷозат кадом вақте ки дилашон хоҳад медароянд. Бахайр аст, кадом шомол шуморо ба ин ҷо овард? Бахайр, дар асл ман як рафиқамро диданӣ омадам. Барои дидани як рафиқатон омадед? Чӣ хел рафиқ аст? Бародари ниқобдор. Ниқобдор? Ба худо, оғои Самӣ, агар хато накунам, шумо ба ҷои хато омадаед. Дар ин ҷо ягон ниқобдор нест, ба ин ҷо одамон бо ниқоб намеоянд охир. Касе ки ба ин ҷо бо ниқоб ояд, ниқобашро кашида медарояд. Домулло, шумо маро хато фаҳмидед. Ман дар бораи ниқоби ғайри реалӣ гап намезанам, дар бораи ниқоби гап мезанам, ки бо даст ба сар мекашанд. Ба худо, оғои Самӣ, дар ҷамоати мо шахси ниқобпӯш нест. Худои тавба, одами ниқобдор. Лекин ман бори аввал аз шумо мешунавам. Шумо ин рафиқатонро дар куҷо гум кардед? Охир ман пай бурда истода будам. Домулло, ин ҷо ягон баромади дигар дорад? Ё тавба, даромаду баромад ана ҳамин дар аст. Я худои тавба, охир даромаданашро дидаму. Пас маълум мешавад, ки хато дидаед. Чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо ба ғайр аз ман дигар ҳеҷ кас нест. Я худоё, дар як лаҳза куҷо гум шуд ин? Домулло, хафа нашавед барои нороҳат карданам. Ба шумо ибодатҳои хуб хоҳонам. Шаби хуш. Шабат хуш. Рӯбоҳи макор. Оқои Самӣ, дӯстам, ман мароқ кардам. Хоби ту чӣ хел аст? Ба роҳат хоб карда метавонӣ? Ин рафиқи ниқобдоратро аз кай боз таъқиб мекунӣ? Чӣ хел? Не, домулло, не, ман хуб ҳастам, аҳволам аҷоиб. Не, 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 хубам гуфта ин хел бепарвоӣ накун. Вақте ки ин хел аз рӯи ҳиссиётҳо дилшикаста мешавем, ин хел нокомиҳо рӯҳ медиҳанд. Маълум аст, ки дилшикаста шудаед. Чӣ шуд, Самӣ? Селен гапата нагирифт? Селен? Охир, ин хел накун. Ман медонам, ки нисбати Селен чӣ ҳиссиёт дорӣ. Чӣ хел ҳиссиёт, Зиёдулло? Селен чунин нагӯй, Самӣ. Зуҳро Селенро бо ту якҷоя накарда истодааст. Аз куҷо баровардед, Зиёдулло? Ягон алоқае надорад. Селен ба Самӣ маъқул аст. Ман онҳоро якҷо карда истодам. Тамом? Зиёдулло, дар асл аз куҷо баровардӣ намедонам. Магар Зуҳро ба ту гуфт? Не, вақте ки ту дар бораи рафиқи ниқобдор гап задӣ, ман барои ин мавзӯъро тоб додам. Ҳоло хуб ҳастӣ? Каме сарат ором шуда? Мегузарад. Ҳама инҳо мегузарад. Чӣ мегузарад, домулло? Ту чӣ мегӯӣ, ман нафаҳмидам. Дӯстам, ту хавотир нашав, воҳима накун, ором бош, майлаш, ҳамаш мегузарад. Агар лозим бошад, ман ба ту дуо мехонам, аммо пеш аз ин туро ба беморхона барам. Не, Зиёдулло, ман бемор нестам, бисёр хуб ҳастам. Зоғи сиёҳ аст ку, ӯ тамоми маҳалла дар бораи ӯ гап мезанад. Ман ӯро дидам. Ё худоё, тавба! Ин зоғи сиёҳро ҳама мебинанд, як ман намебинам. Чӣ хел дар куҷо дидӣ? Чӣ хел дидӣ? Намудаш чӣ хел аст? Домулло, баъд мефаҳмонам. Майлаш, хайр, шабҳои хуш. Шабат хуш. Зуҳро, боз ба ман дурӯғ гуфтӣ, ҳа? Ай, Селин! Селин, чӣ кор карда истодаи? Хоб нарав, бархез аз хоб. Зуҳро, ист, ман бисёр мондаам. 5 дақиқа чашмонамро мепӯшам, баъд мехезам. Эй, Селин, гӯш кун, маро аввал фаҳмон, баъд хоб кун. Илтимос. Зуҳроҷон, ту фаҳмондан гир, ба худо ман гӯш мекунам. Зоғи сиёҳ омад. Чӣ хел яъне? Ҳайрон шудӣ, ҳа? Бале. Хайр омад охир. Селин, бори аввал аз наздик вохӯрдем, суҳбат кардем. Хайр. Зоғи сиёҳ ба ту ҳама чизро мефаҳмонам гуфтам. Ҳамашро фаҳмондӣ ҳамин тавр? Қисман. Қисман чӣ маъно дорад? Ин хел қисман. Яъне маҷбури оиладор шуданамро фаҳмондам бо домулло Зиё. Хайр, баъд? Баъд хайру хуш карду рафт. Ҳа. Чӣ? Селин, ман ба ту мегӯям, ки зоғи сиёҳ омада буд. Баъд аз он хайру хуш карду рафт мегӯям. Ту боша ҳо мегӯӣ, дигар ҳечи намегӯӣ. Ман дигар ӯро намебинам. Ба худо, Зуҳроҷон, набинӣ бисёр хуб мешавад барои ту, инаш беҳтар аст. Тавба, тавба. Аммо ман бояд бидонам, ки ӯ ки аст, Селин. Шояд ӯ ишқи ҳақиқии ман аст. Селин, вақте ки мо дар рӯи ҳавлӣ гап зада истода будем, касе моро дид. Чӣ? Як садо шунидам. Мелис ё ки домулло Зиё буданашро намедонам, лекин атрофро дидам, ҳеҷ кас нест. Агар домулло Зиё бошад, вазъиятро мефаҳмонӣ, ӯ мефаҳмаду хаб мешавад. Аммо агар Мелис бошад, мемурем. Агар яке Мелис мебуд, кайҳо ҳамаро овоза мекард. Яке домулло Зиё бошад. Ба худо, инро бояд дар вақти бо зоғи сиёҳ гап задан фикр мекардӣ, хонуми кӯчак. Боз дар арафаи фотиҳа. Фотиҳа? Ту намедонӣ албатта чӣ ҳо шуд. Бобоям вақте ки аз Тулин дар бораи зоғи сиёҳ овозаҳоро фаҳмид, дарҳол фотиҳа мешавед гуфта маро танбеҳ дод. Э не, баъд аз ин бошад никоҳ мекунед мегӯяд. Зуҳро, яке дар ҳавли дигар кас шуморо дида бошад. Шояд Тулин бошад. Магар буда наметавонад? Ӯ буда метавонад. Буда наметавонад. Буда метавонад? Не, ӯ буда наметавонад. Тулин агар медид, мисли духтараш Хонаро ба пояш мехезон. Хай набошад, домулло Зиё аст. Ай, худо нишона диҳад, э. Зуҳроҷон, агар ягон кас дигар медид, хубтар намешуда? Эй, ту чӣ гуфтан мехоҳӣ? Рӯшод бигӯ. Ба фикрам, Зуҳроҷон, бояд саҳар пеш аз ҳама бо домулло гап занон кунӣ. Шояд ягон чизро дидааст, фаҳмидааст. Уф, хобам омада истодааст. Тавба, тавба. Гурба буде? Гурба буд. Ҳа, гурба аст, гурба. Ин зоғи сиёҳаш кист? Чаро ниқоб мепошад? Агар Зуҳро домулло Зиёро дӯст надорад, чаро оиладор мешавад? Чаро Зуҳро гуфт, ки барои оиладор шудан маҷбурам? Чӣ ҷои маҷбурияш аст охир? Инҷо чиҳо шуда истодааст? Ман ҳамин духтара куҷои дидагиам ҳеҷ дар ёдам наомадеста. Кӣ боша? Бародар, чӣ шуд? Аз рӯят гул меборад? Ба хайр аст, корҳо барор гирифт, а? Дурӯғ гуфтааст. Дурӯғ гуфтааст? Чӣ дурӯғ гуфтааст? Гуфта буд, ки Селинро ба Сами дӯст кардани. Ҳамаш дурӯғ будааст. Эҳе, Селинро ба кӣ туғрӣ мекардааст? Ба ту. Ба худо? Оҳо, дар асл духтари зебо аст, аммо ман ин хел духтари сабзинаи харобро дӯст намедорам. Духтар бояд каме фарбе бошад, сафедрӯй бошад, оғӯшаш гирифт. Шавкат. Бародар, ман гапҳоямро ба худам мегирам. Мудом вазъият ин хел аст. Ман янгаи Зуҳроро дар ашоқи Самӣ дидам. Ба ин чӣ мегӯӣ? Ман ҳам намедонам. Инро пагоҳ аз ӯ мепурсам. Майлаш, ин проблемаи шумое, ман кор надорам. Ҳамин духтара мешиносӣ, бародар? Шакира. Манам гуфтам, ки ҳамин занро куҷое дидагиам. Ин зан як футболистая. Ин ҳолро бина, ин ҳолро бин. Дар ҳақиқат аз хона ронда шудам. Дар ин синну сол ҳаёти безанӣ дорам. Эунал, ту магар ба ин ҳол гирифтор мешудӣ, а? Ҷавоб деҳ, занакҷон. Биё, ҷавоб деҳ, занакҷон, ҷавоб деҳ. Азизам, ба телефон ҷавоб деҳ. Азизам, ба телефон ҷавоб деҳ. Чаро ҷавоб намедиҳӣ? Ҷавоб деҳ. То кай аз ту азоб мекашам? Э, бас, охир, бас, бас, бас. Ту бо кадом рӯ ба ман занг мезанӣ, Унала? Занакҷон, ту обрӯямонро ба замин задӣ, моро шарманда кардӣ, қаҳрамони сохта баромадӣ. Ҳайф бар ту буд. Аммо, занакҷонам. Маро занакҷонам нагӯ. Гӯш кун, азизам, туро бисёр дӯст медорам. Ман бе ту зиндагӣ карда наметавонам. Занакҷон, ҷонакам. Хомӯш кард. Оҳ, Левент, оҳ, калтакелас, маро мав кардед, аҳмақҳо, мав кардед. Ҳаёти оиладориамро мав кардед. Қотили оиладориам шумоед. Оҳ, Левент, оҳ, Левент, оҳ, Левент, даро. Мумкина, яка? Чӣ мегӯӣ? Ариза аз кор баромаданам сар дорам. Ҳаққатонро ҳалол кунед. Дар ҷои пешинам рафта кор мекунам. Рав, куҷой меравӣ, бирав! Оилам аз пушти ту манг шуда истодааст. Фаҳмидӣ? Худованд нигаҳбонтон бошад. Ба Худо мерам. Салом, рӯз бахайр. Ман ҳам барои суҳбат кардан ба назди шумо омада истодам. Ҳамин хел. Ман ҳам омадам ки бо шумо суҳбат кунам. Ҳамин хел. Хайр, шумо аввал гап занед. Не, аввал навбати занҳо. Не, магар ин хел мумкин аст аввал шумо? Не, мо занҳоро ҳурмат мекунем. Домулло, марҳамат. Не, не, аввал зан, баъд мард. Марҳамат. Не, охир шумо домулло ҳастед, марҳамат. Аз рӯи эҳтиром. Бо зоғи сиёҳ якҷоя будӣ, хуб будӣ. Ба домуллоҳо ҳурмат будааст. Магар хел равост, хонум Зуҳро, аввал навбати хонумон аст. Э, гап зан охир. Баъд мегӯӣ ки ба мани домулло ноҳурматӣ мекунӣ. Маро маҳаллагиҳо чӣ мегӯянд? Доим ҳамин хел мегӯӣ. Марҳамат, ман шуморо ҳурмат кардам, гап занед. Не, аввал шумо. И, сарамро вайрон кардӣ. Гап заданӣ, гап зан охир. Инро бин, ҳоло ҳам хомӯш аст. Забонатро хӯрдӣ, гап зан охир. Ҳоло исту. Малаш ман марҳамат. Шумо. Аммо ман охир гапамро набуред охир. Бахшиш, марҳамат гӯед. Иҷозат диҳед, мефаҳмонам охир. Ё Худо, ман ҳам ҳаминро мегӯям. Боз гап мезанам, гапамро мебуред. Ҷавонон, чӣ гап аст? Чаро баҳс мекунед? Зане, илтимос гум шавад инҷо. О, дар байни ҷанги зану шавҳар набояд дароям. Медонам. Хайр, майлаш, ман рафтам. Домулло, дар инҷо суҳбат карда наметавонем. Агар хоҳед, дар ягон ҷои дигар суҳбат мекардем. Дуруст, ба ягон ҷои дигар меравем. Марҳамат. Аввал шумо марҳамат кунед. Не, аввал занҳо. Пештаро. Имрӯз шумо бо дасти чап хестед. Марҳамат кунед. Худо, Худоё. Бале, домулло, шуморо гӯш мекунам. Зуҳро, барои шунидани гапҳои ман тайёред? Тайёрам, марҳамат. Ана он қаҳрамоне ки ба шумо маъқул аст ку? Домулло, ман ба шумо гуфтам, байни мо ягон муносибате вуҷуд надорад. Номаш чӣ буд? Сиёҳ? Зоғи сиёҳ. Ҳа, ба номи Аллоҳ, зоғи сиёҳ манам. Чаро механдӣ? Ба Худо ки манам. Номумкин аст. Чӣ хел номумкин, а? Чӣ хел номумкин? Ана бин, ҳамон қаду баст, ҳамон андом, зоғи сиёҳ манам. Фаҳмидӣ маро? Зоғи сиёҳ аз шумо бисёр фарқ мекунад. Куҷоаш фарқ мекунад? Зебогии ӯ дигар аст, домулло. Қаду басташ бисёр зебо аст. Ба номи Аллоҳ, Зуҳро, зоғи сиёҳ манам охир. Чӣ механдӣ? Ин номумкин аст, домулло, бубахшед. Манам, эй духтар, манам мегӯям. Шахсе ки ба ту маъқул аст, ин манам. Э, бас аст, зоғи сиёҳам манам, ба ту ошиқам манам. Оҳ, гуфтаму халос шудам. Э, чӣ механдӣ? Ё тавба, чӣ, зоғи сиёҳ ба ту маъқул аст? Ҳамон одам ман ҳастам. Ба Худо манам. Гум шавӣ. Бале, домулло, шуморо гӯш дорам. Чизе гуфтанӣ будед, домулло? Хонум Зуҳро, чаро бо ман дурӯғ гуфтед? Ман чӣ хел дурӯғ? Ман ба шумо дурӯғ нагуфтам. Домулло, ё ки дена шаб дар рӯи ҳавле шумо будед? Домулло, ман лутфан аввал як бор маро гӯш кунед. Байни ману зоғи сиёҳ ягон муносибате нест, танҳо як суҳбат кардем. Гӯш кунед, пеш аз Хонум Зуҳро, аз куҷо баромад ин зоғи сиёҳ? Охир шумо дигар бо ӯ бо намехӯрдед, куни худаш чӣ гап? Гӯш кунед, хонум Зуҳро, аллакай вақти он расидааст ки худатонро ислоҳ кунед. Аз як тараф ба гӯшам овозаҳо дар бораи зоғи сиёҳ меоянд, аз тарафи дигар моҷарои бо Самӣ доштаатон. Домулло, мо бо Самӣ ягон муносибат надорем. Чанд бор ба шумо гӯям инро, а? Селинро бо Сами дӯст кардане будед ку? Ин хел гуфта будед, а? Ин дурӯғ аст. Майлаш, майлаш, ман дурӯғ гуфтам. Аммо шумо чӣ хеле ки фикр мекунед, он хел нест. Домулло, ба ман бовар кунед. Не, Зуҳро, дар ҳақиқат ман акнун ба шумо ҳеҷ бовар намекунам. Домуллоҷон, гӯш кунед, ба Сами пул қарз лозим буд. Хайр. Ман бошам ба ӯ қарз медиҳам гуфтам. Ӯ бошад аз хурсандӣ маро ба оғӯш гирифт. Ҳамин қадар тамом. Худои тавба, барои оғӯш кардан чӣ қадар қарз додед ки ин корро кард? 500 000 доллар. Чӣ? 500 000 доллар? Хонум Зуҳро, дар кисаи мо як тин нест, аммо ту долларҳоро ба каси дигар медиҳӣ, а? Одам танҳо ба дӯст доштааш ин қадар пулро медиҳад. Домулло, ман ба шумо ҳазор бор гуфтам, бо Сами танҳо дӯст ҳастем. Чаро фаҳмида наметавонед? Танҳо дӯстӣ. Мутаассифона бовар намекунам, Зуҳро. Боваре ки ба шумо доштам шикаста шуд. Дар фотиҳа ҳам агар ин хел карданӣ бошед, кӣ медонад баъди оиладор шудан чиҳо рух медиҳанд. Хафа нашаведу, ман бозичаи шумо нестам. Ин бозиро хотима медиҳам. Э, биёхир, ту чиҳо гуфта истода? Шумо маро ҳеҷ нашинохтед. Ин чӣ хел гап аст? Бозичаи шумо. Ман намегузорам ки касе дар шарафи ман чунин гап занад. Агар дар аслу чунин бошад, ба фикри ман тамом шудани ин бозӣ хубтар аст. Э, айб аст. Хонум Зуҳро, як дақиқа. Маро сар диҳед, хоҳиш мекунам. Зуҳро, чӣ шуд? Чаро гирья мекунӣ? Як тарафист, ман дароям. Домулло, каме ором шавад, баъд гап мезанед. Кори ту чӣ? Аз пешам даф шав, аҳмақ. Чаро Зуҳроро ғамгин кардӣ, аҳмақ? Ё ин ки Зуҳроро сахт пурсупос кардӣ? Гӯш кун, Абдулла, аз Зуҳро дур шав, набошад авҳолатро бад мекунам. Рӯз бахайр. Иштиҳоитон. Хуш омадед, домулло Зиё. Хуш бошед. Рӯз бахайр. Хуш бошед. Домод, чӣ шуд бароят ин хел? Ба хайр аст? Не, каме хун хӯрдам, ба фикрам чизе нест, каме нороҳатам. Аммо бо эҳтиёт бош, дар вақти тӯй ин хел бемориҳо нашаванд, а? Мегузарад, албатта. Хайр, чӣ кардед? Чиро чӣ кардем? Тӯйро. Бо Зуҳро ягон тӯйхонаро ҷустуҷӯ кунед охир. Рӯзҳои наздик пайдо мекунем, албатта. Мегӯям ки тамоми хешу дӯсту ақраборо даъват кунем, а? Авай монанди чӣ хел гӯям, ягон чизи оддӣ набошад, як ҷое бошад ки барои даъватшудагон бисёр зебо бошад, а? Бале, ҷаноб, бале. Домулло Зиё, масрафҳоро шумо фикр накунед. Чӣ хеле ки медонед, фотиҳаро аз тарафи духтардор мекунанд. Роҳат бошед. Тулин зунук. Чӣ хеле ки гуфтам, бисёрӣ мешавем. Барои шумо барои ин як макони зебо меёбем. Мо як оилаи калон ҳастем. Дар асл, ҷаноб, ман ин хел корҳоро он қадар намефаҳмам. Зуҳро чизе гӯяд, қабул аст. Падарҷон, як дӯсти ман ташкилотчии даъвати тӯйҳо мебошад. Агар иҷозат диҳед, фотиҳаи Зуҳроро ман ба ӯҳда мегирам. Ту ба ин оиладорӣ зид будӣ, чӣ шуд ногаҳон? Магар ин хел мешавад, дар ҳоле ки шумо ҳастед, дар ҳоле ки домулло Зиёву Зуҳро якдигарро дӯст медоранд? Гапи ман магар қадре дорад? Яъне ман охир Зуҳроро фикр мекунам. Бечора духтарак ятиму бепарастор калон шуд. Бовар кунед, хурсандии ӯро монанди шумо ман ҳам мехоҳам. Бисёр хуб гап задӣ. Саломат бошед. Ҳалиро ҳам даъват кун, ӯ ҳам ёрдам кунад. Майлаш, як ҷоя як ташкили зебо кунед. Майлаш, падарҷон. Модар, барои Зуҳроро хонадор кардан чӣ корҳое накардед? Агар шуморо намешинохтам, бовар мекардам, ки ба Зуҳро хубӣ мекунед. Мелис, духтарам, ту чӣ сода ҳастӣ? Ақлатро кор фармо. Баъд аз фотиҳа тӯй мешавад. Вақте ки Зуҳро оиладор мешавад, ҳама ба дасти ту мегузарад. Майлаш, ҳозир меоям. Манам сардор. Даромадан мумкин? Хуб ҳастӣ? Дишаб Селен омада будааст, ӯро дида натавонистам. Ӯ омада буд, барвақт ба офис рафт. Бо як нафар вохӯрӣ дошт имрӯз. Зуҳроҷон, каме суҳбат карда метавонем? Намехоҳам. Биё рафтем хӯрок мехӯрем. Ист, ист, каме ба худ ой, бобоят туро ин хел набинад. Аҳволам бад аст. Инро бинӯш, канӣ, бинӯш. Ташаккур. Каме ханда бикун. Ҳа, ана ин хел. Ба хайр аст, чӣ шуд? Чаро ин хел шудӣ? Ҳолам бад аст. Вақте ки касе ба ман меҳрубонӣ мекунад, дар ин ҳолат боз ҳам бадтар мешавам. Аз сабаби фотиҳа? Мешавад ку? Чӣ гуна ишқҳои бузург дар арафаи тӯи фотиҳа ба охир мерасанд? Не, бо ин алоқае надорад. Биё инро гап назанем, лутфан. Зуҳроҷон, лутфан мефаҳмонӣ? Охир ман дӯсти ту нестам. Вақте ки туро ғамгин мебинам, ман зиқ мешавам. Сами, лутфан хомӯш шав. Гап намезанам. Майлаш, пас як чиз мепурсам. Гарчанде ҷавоби мегирифтагиам хуб аст, бад аст, намедонам. Ана ин майлаш, намепурсам, бигзор монад. Сами, сафсата нагӯй, бигӯ лутфан. Яъне сабаби баҳси шумо бо қарзе ки ба ман додӣ, бо он алоқаманд аст? Медонистам, албатта ки нест. Сами, ин бо вай қарз алоқамандӣ надорад. Охир ҳамаш омехта аст. Лутфан гап назанем инро. Майлаш, дигар гап задан намехоҳем. Аммо кадом вақте ки гап задан хоҳӣ, ман тарафдори ту ҳастам. Медонам. Раҳмат. Илова бар ин фаромӯш накун, ки солҳо ҳам гузашта бошанд, ман туро фаромӯш накардаам, Зуҳро. Ҳеҷ гоҳ фаромӯш накардаам. Ахмақ. Ана ҳам ин хел бихам, ба ту бисёр мезебад. Биё, хайр, интизор ҳастем. Ҳали омада истодааст? Омада истодааст, дар роҳ аст, падарҷон. Дар асл ба хонаи он қаҳрамони сохта бояд ҳеҷ гоҳ намерафт. Он одамро ҳаёташ дурӯғ аст. Домуло? Лабай. Дурӯғгӯӣ бисёр гуноҳи азим аст, а? Албатта, ҷаноб. Яъне дурӯғгӯӣ, ҷаноб, гуноҳи азим аст. Ман ҳам одами дурӯғгӯйро бисёр бад мебинам. Боз мегӯянд, ки дурӯғгӯ душмани худост. Зуҳро, ба хайр аст? Хомӯшӣ? Не, бобоҷон, ҳеҷ чиз нест. Не, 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 чизе ҳаст. Ту аз ман пинҳон карда наметавонӣ. Бин, чизе гуфта натавонистӣ. Фикр накун, ки ба чашмам наметобад. Кани ба ман нигоҳ кун. Чӣ шуд? Не, бобоҷон, танҳо вай каме хобамро нагирифтам. Аз ҳамин сабаб. Амаки Акрам рост мегӯянд. Чизе ҳам нахӯрдӣ, Зуҳро. Иштиҳо надорам, Самӣ. Зуҳро, чаро иштиҳо надорӣ? Бегоҳ бисёр хуб будӣ. Ҳоло бошад, чӣ шуд? Падарҷон, духтарро маҷбур накунед. Ҳоло дар вақти фотиҳа дар ҳаяҷон будагист. Самӣ, Самӣ, намакро ба ман медиҳӣ? Марҳамат. Бо иҷозати шумо барои субҳона ташаккури зиёд. Хайр ҷонам. Рӯз ба хайр. Ба шумо ҳам, домуло. Хайр, домуло. Чикор кардӣ, Келас? Бо Зуҳро гап задӣ? Кошки гап намезадам, корҳоро барбод додам. Оғои Акрам охири ҳафта моро тӯй мекунад. Ман бошам арӯсро хафа кардам. Чӣ хел? Боз зоғисӣ, а? Бародар, ту инсони аҷоибӣ, ба худо. Ҳоло ҳам боз ба худат рашк мекунӣ, а? Э, биёмон, Шавкат. Ба беморхона рафта бо он имом сару кор гир. Агар ба масҷид биёяд, корҳо барбод меравад. Майлаш, бародар. Сару кор мегираму, аммо чӣ хел? Аз куҷо донам ӯро пай бар охир. Агар ба маҳалла биёяд, ба ман хабар деҳ барвақттар. Зуд шав, Шавкат. Хай биши, тура по пути то масҷида баром, баъд ҳамхе мерам балинса. Сабр кун, салламро гирам. Дер накун ки ман мерам. Салом алейкум. Куҷо шудӣ, ҳалӣ? Ту бо он одами намешуданӣ шабро чӣ хел гузарондӣ, а? Чаро дер мондӣ? Ӯ занг зада истодааст, а? Кани ба ман де. Занакҷон, телефонро хомӯш накарда як лаҳза маро гӯш кун. Фақат гӯш кун. Бе ту ҳаёт барои ман маъно надорад. Маро фаҳм. Бин касоне ҳастанд ки хушбахтии моро аслан намехоҳанд. Аз ҳама асосияшон бобои якравад. Ҳеҷ вақт маро аҳамият надод. Аз дастам омадагии корҳоро кардам. Кӯшиш кардам, он бобои якравад ҳеҷ вақт маро дӯст надошт. Инро ту хуб медонӣ. Бобоят ҳеҷ қадрам накард. Аммо барои ғамгин нашудани ту розӣ набудам. Он расмро пайдо накардам гуфта натавонистам. Он вақт ман чунон фахр мекардам ки ҳақиқатро гуфтан ҳаргиз намешуд. Мефаҳмӣ? Туро бисёр дӯст медорам, Алиҷон. Ман туро дӯст медорам. Ҷаноби Акрам, маро гӯш кун. Дигар рӯи ҳалеро намебинӣ. Дурӯғгӯи аҳмақ. Дар охир ӯ ҳам симои ҳақиқитро дид ку. Оғои Акрам, ман ҳалеро дӯст медорам. Шумо моро ҷудо карда наметавонед. Гир. Ин кор тамом шуд. Бо адвокат гап задӣ? Чаро, бобо? Чел чаро? Аз он шахс ҷудо мешавӣ. Бобоҷон, лутфан, сарам дард дорад. Шумо боз фишор наоред. Ҳамин хел? Сарат дард дорад? Пас ман чизе мегӯям ки саратро хуб мекунад. Зуҳроро тӯй мекунем. Чаро ман хабар надорам? Аз як ҷиҳати ногаҳонӣ шуд. Хафа нашав. Дар ин тӯй ҳар дуи шумо масъул ҳастед, фаҳмо? Баъд аз тӯй бошад, ба унал делои ҷудошавӣ мекушоӣ. Ду тӯй мешавад. Мо оилаи бузург ҳастем. Майлаш, Зуҳроҷон, ман ба корхона рафта истодам. Аҳам, бале. Яъне ба фикри ман ҳам ҳарчи зудтар бояд оғоз кунем. Майлаш, азизам, то боздид. Бай бай. خانم سلین، خانم سلین، خوب هستید؟ با شما یگان چیز نشده است؟ دیوانه شده ای؟ چی در داری؟ خانم سلین، من در حیاتم مثل تو آدم دیوانه احمق رو ندیدم. Охир чаро худатро дар пеши мошин мепартоӣ? Намефаҳмам. Не, не, холо Селе, шумо хато фаҳмидед. Ман ба мошин. Ту чаро ин қадар одами часпак ҳастӣ, а? Одам каме нангу номус дошт. Беақл. Гум ша аз наздам. Ман фақат аз ин тарафиро ба он тарафиро гузаштан будам. Бахшиш зиёд. Шавкат вайста. Ваҳ, бародар, ту имомро дида истодаӣ? Шавкат, ӯ омада истодааст. Чӣ кор мекунӣ? Гӯш кун, ман ба масҷид рафта ҷамоатро ба намоз омода месозам. Ту инро ба гап гир. Чӣ хел дар гап гирам? Ту ҷамоатро чӣ хел омода месозӣ? Аҷабо, инро чӣ хел ба гап мегирӣ? Чаро маро мепурсӣ? Охир ягон чиз мегӯӣ. Майлаш, аз паси кор шав. Барори кор. Салом алейкум, бобои шом. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Абаша, пешро нигоҳ кун, боз дер накунӣ маро. Узри зиёд мепурсам, оҷилан як суроға лозим аст, ба ман ёрӣ медиҳед? Ман ба ин ҷо нав омадам. Нав гуфта чӣ қадар шуд? Мақсад ин ки аз ин ҷо нестам. Охир амакҷон, ё ин ки шумо роҳатонро гум кардед? Не, не, писарам, чаро ки гум кунам? Ман ҷои мерафтагиамро медонам. Як дақиқа, ту ин ҷо нав омадӣ, ҳам ҷои рафтаатро медонӣ, ё ки ту ҷосус ҳастӣ? Астағфируллоҳ, ман имом ҳастам. Маро аз муфтиёт ба ин ҷо фиристоданд. Имом? Шумо имом ҳастед? Бале. Ба худо узри бисёр мепурсам, амакҷон. Домулло, нафаҳмидам. Ин тоқи сарат модаи нам аст? Тоқи сохтед, а? Бинтро тоб дода. Астағфируллоҳ, писарам, ин тавр нагӯед. Ин захм будааст ку, дард мекунад, а? Амак, биё пуфуш кунем. Муҳтарам ҷамоат, дар як масъала шуморо ҳушдор карданӣ ҳастам. Рӯзҳои охир як шахсе баромадааст, ки худашро имом мегӯяд. Ба масҷидҳои атроф ҳам рафтааст. Дар ин бора хабардор бошед. Вақти маро беҳуда нагиред, ман кор дорам, ман меравам. Охир амакҷон, шумо ба ман кӯмак намекунед, домулло? Чӣ? Охир инсон як кӯмак мекунад. Суроға пурсидам, ҷавоб надодед. Ақаллан ба саволҳои диниам ҷавоб диҳед. Охир ту кай ба ман саволи динӣ додӣ? Бинед, ҳатто инро пай набурдед, амакҷон. Бисёр парешонед, ғазабнок мешавед, гуфта напурсидам. Хайр, зуд саволатро деҳ, ҷавобашро гир. Домулло, бинед, ҳатто дар хотир надоред. Мепурсаму аз ғазабнок шуданатон метарсам. Чаро ғазабнок шавам? Саволатро деҳ, ман ҷавобашро гӯям. Эне, домулло, намепурсам. Э, бачам, пурс. Хайр, ман мехоҳам фаҳмам, ки ту чӣ мехоҳӣ. Пурсам, домулло. Он дунё. Хуш. Ҳамаи мо ба он дунё меравем ку, домулло? Баъд? Пас ба он ҷо рафтан дар барамон телефон бурда метавонем? Ба симкарта, бе симкарта фарқ надорад, домулло. Дӯстам, аз он дунё ба ин дунё занг заданӣ, а? Дидед, домулло, гуфтаам рост баромад, зуд ғазабнок шудед. Майлаш, ман меравам, домулло. Маро гӯш кун. Агар ки ту ба биҳишт равӣ чӣ? Дар биҳишт телефон лозим намешавад. Аммо агар ки ту ба дӯзах равӣ, дар он ҷо телефон кор намекунад. Аз ин лиҳоз, писарам, некӣ кун то ба биҳишт равӣ ва ба ҳеҷ чиз муҳтоҷ нашавӣ. Худо раҳмат кунад падару модаратро. Ман меравам, писарам, саломат бошед. Ташаккур, домулло. Бе дастатон Не, маро гунаҳкор накун, писарам. Ман ҳеҷ гоҳ ин хел бовар надоштам. Писарам, маро сар деҳ, ман бояд равам. Домулло, хафа нашавед, манам медонам, ки ба ӯ дунё телефон бурда намешавад. Чӣ ба ку? Муҳтарам ҷамоат, шахси безарар аст. Аз афташ одами хуб менамояд, аммо ин хел масҷидҳоро гашта ман имоми ин масҷид мебошам мегуфтад. Дар ин бора аз муфтиёт ҳам огоҳӣ омад. Ман ҳам гуфтам ба шумо расонам. Агар шахсе дар борааш гуфтам ба ин ҷо биёяд, бад рафтор накунед, дилашро ҳам наранҷонед. Гузоред бечора ҳавасҳояшро барорад. Майлаш? Худоё, тавба, аҷоиб одам будааст, лекин. Чӣ кор кунем? Домулло, чунин инсонро ман дар ҳаёт ҳам надидам. Хай, чӣ кор кунем, оғои Эраҷ? Ба худо, устод, дилам барои месӯзад. Хай, чӣ кор кунем? Ин хел одам ҳам будааст охир. Аммо эҳтиёт кунед, агар ба ин ҷо биёяд, дилашро наранҷонед. Касеро ки ранҷондӣ, намозат қабул намешавад. Домулло, шумо боварӣ доред, ки ба ин масҷид имом таъин шудаед? Яъне хато набошад гуфта пурсидам. Ё худоё, тавба! Э, ту чӣ хел гапро намефаҳмӣ, дӯстам? Ин корат аз рӯи одоб нест. Худоё, ҳамаи бандаҳои якраватро ба назди ман мефиристед. Тавба! Гӯш кун, пеш аз ту як девонаи дигар ҳам маро гирд гардонда, гирд гардонда, оқибат фиреб дод. Э, сара гара кардие, мон маро ба ҳоли Домулло, хафа нашавед, узр мепурсам, домулло, дарди ман хафа нашавед. Маро хато фаҳмида бошед, узр. Ба шумо кӯмак расонам, роҳ нишон диҳам. Дӯстам, тамом. Ягон бахшиш бошад, камбудӣ домла. Саломат бошӣ, писарам, саломат бошӣ. Домла, як дақиқа, ҳаққатонро ҳалол кунед. Аз шири модарат ҳалол бошад. Ҳалол кун, домла. Ман рафтам, хайр, хайр. Муҳтарам ҷамоат, салому алайкум, муҳтарам ҷамоат. Номи ман Азим, имоми ин масҷид нав таъин шудаам. Агар Худо насиб карда бошад, аз ин баъд намозҳоямонро якҷоя адо хоҳем кард. Шахсе ки домла Зиё гуфт, ана ҳамин одам аст. Ӯро наранҷонед боз. Бечора дар сараш ҳам бим печондааст. Сарашро дар ягон ҷо зада бошад, оғои Халил. Амакҷон, дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Шумо аз куҷо пайдо шудед? Маро сар диҳед, маро ҷамоат интизор аст. Мо бояд намозро гузорем. Сар диҳед. Эй ҷамоат, ёрӣ диҳед, сар диҳед. Охир бояд намоз хонем. Агар дар намози аср наоям, албатта дар намози шом меоям. Хоҳиш мекунам, вай ман меоям, бародарони мӯмин. Майлиш, хайр, Худо шифо диҳад. Домла, шумо дар дохили масҷид будед, шахсе гуфтаатон ҳамин ҷо омад. Айнан чӣ хеле шумо гуфтед, ҳамон хел будааст. Худша имом масҷид гирифт. Хешу ақрабош ба алиса бурданаш. Бале, ӯ ҳам шифо меёбад, иншоаллоҳ. Шумо бад рафтор накунед, то дилаш наранҷад. Майлаш, домлаҷон. Худо нигаҳбон. Мардум ҳашар будай. Устод, 10 савол пурсам. Султонҷон, аз шумо хизмат талаб дорем. Даъватномаҳои фотиҳа, либоси фотиҳа, меҳмонхона, торти фотиҳа, то ҳубобҳояш, тамоми хизмат. Янгаам бо Султон Камон гап зада истодааст? Бале. Ӯ кист? Амак, намедонед? Ташкилотчии машҳури ҷамъият ва тарроҳи бисёр ҳам зебо мебошад. Аз ӯҳдаи кораш мебарояд? Албатта, бобоҷон. Яъне, масалан, шумо меравед барои фотиҳа чизе ки хоҳед, аз А то Я ҳама чизро ӯ мекунад. Интихоб аз тарафи мо мешаваду халос. Майлаш, Султонҷон. Хайр, пагоҳ омада каме намоишатонро нишон медиҳед. Майлаш, бай-бай. Зан чӣ гуфт? То вақте ки мо мехоҳем расонда метавонад? Расондан чӣ гап худаш, падарҷон. Пагоҳ гӯед, пагоҳ мекунад. Эй Ораз, гӯш кун. Агар акаи Канъон ба ин духтар дил бандад, корамон расво мешавад. Ман ба ту нагуфтам ин гапро, ҳа? Сардор, Сардор. Чӣ мегӯӣ? Амин ами ки як бизан. О, чӣ хел занам? Чӣ хел занам? Охир ҳама чиз бо задан намешавад. О, каме муколама кардан дар кор. О, чӣ хеле ки мегӯянд, инсон бо гап, ҳайвон бо чӯб. Намид, ту бо ин аҳмақ кор нагир. Ака, ба номи Аллоҳ ман ягон гап нагуфтам. Худаш дурӯғ гуфтан мегирад охир. Намак, ман магар аз ту чӣ шуд гуфта пурсидам? Ака, Чингиз агарду мардак буд. Я занак фела. Сардор, ин касро мезанам. Гӯш кун, ҳозир мезанамат ки хар бар ин дам мекунӣ. Ҳайвон, нав аз зиндон баромадӣ, боз он ҷо мехоҳӣ. Ту ҳам ба ин кор нагир. Э ҳайвон, ман бо ту дигар хел гап мезанам, фаҳмидӣ? Интизор шав. Наватонро гиред. Хонум Селен омада истодааст. Ғалоғулан намехоҳам, ҷентлмен шавед. Давида дарро кушо. Як тарафист? Худаш чӣ гап? Селенҷон, хуш омадӣ, азизам. Чӣ шуд? Чӣ мехоҳед? Дар бораи як кор гап задан омадам. Дар бораи кор? Шумо ин хел роҳамро гирифта дар бораи кор гап задан мехоҳед? Ин чӣ сафсата аст? А, духта, ин чӣ гапай? Роҳро буриданаш ин чӣ хел гапа? Ин агар шавад як вохӯрии гарм номида мешавад, дигар ҳеҷ чиз нест. Лутфан, хонум Зуҳро вохӯрданро дар дохили офис маъқул медонад. Ман бошам бо шумо дар дохили офис неу дар ин ҷо вохӯрда гап задан хостам. Майлаш, чӣ мехоҳед, марҳамат? Хонум Селен, барои худамро ба шумо хуб фаҳмонданам, лутфан ба ман фурсат диҳед як ҷое як хӯроки шом хӯрем. Хӯроки шом? Ману шумо? Ҳова, агар зид набошед, бисёр хурсанд мешавам. Як чизро гӯям, шумо бо инҳо хӯрок хӯрда метавонед? Ғамгинам, аммо ман наметавонам. Аз оне ки бо ман хӯроки шом мехӯред, бо дарди дастатон машғул шавед, бисёр хуб мешавад. Э худо, ҳама касалиҳо ба ман мечаспанд. तुमको भी है खबर, मुझको भी है पता। Ака Канон? हो रहा Ака? Ака? है जुदा दोनों का Ака, хуб ҳастӣ? रास्ता। Бегӯша, ӯ чӣ гуфт? Ин кор ҳамаш мегузарад. Мурдаи калтакеласа. Ака, ба дил нагиред, ин кор ҳамаш мегузарад. Майлаш, азизам, ташаккури зиёд, бай бай. Фаррух, ту ҳам монанди нафақахӯрон нашин. Охир хеста ягон чиз кун. Чӣ кор кунам, Тулин? Масалан, барои худат костюму шим гир. Аз мӯи сарам костюм бруки зиёд дорам, якташро мепӯшам до охир. Ақлат кор намекунад. Фаҳмидам, ту имрӯз бисёр серкор ҳастӣ. Хубтараш аз назди чашмони ту дуртар гардам. Хуб мешавад. Ай, Сами, дар куҷо мегардӣ? Чӣ шуд, аз саҳар боз наметобӣ? Аз хафои кору бор бо хориҷа телефонӣ якчанд суҳбат доштам. Аз оне ки дар ин ҷо мемонам, акнун корҳои он ҷоро ҳам оҳиста оҳиста маҳкам кардан лозим аст. Ту кай омадӣ, ҷонам? Каме пештар омадам. Фотиҳа дорем, ҳа? Ҳамин тавр ҳама ҷамъ мешаванд. Албатта. Дар ҳақиқат ман барои ин фотиҳа бисёр хурсандам. Як фикр кунед, Зуҳро фотиҳа мешавад ва ин ҳодиса дар ёди ман то абад нақш мебандад. Ту дар ҳақиқат аз оиладор шудани Зуҳро хурсанд ҳастӣ? Бале, ман умедворам, ки ӯ хушбахт мешавад, чунки Зуҳро ба ин арзанда аст. Ту фикр мекунӣ, ки бо ин оиладорӣ Зуҳро хушбахт мешавад? Зуҳро аз хурсандӣ парвоз мекунад, монанди шапарак. Умри ишқаш монанди умри шапарак нашавад. Намешавад, онҳо бисёр хушбахт мешаванд. Ман ин тавр фикр намекунам. Ҳале ҷон, муносибатҳои ту бад шуда истоданд ку. Муносибати ҳама ҳамин хел аст гуфта фикр мекунӣ, аз ҳамин сабаб. Ту ин қадар вақт чаро ба ин ҷо намеомадӣ? Дар куҷоҳо будӣ? Кош ки каме барвақттар меомадӣ. Гузаштагон гапе гуфтанд, қисмат гуфтанд. Уф, ман аз нишастан безор шудам аз саҳар боз. Каме баромада мегардем, Самиҷон? Азизам, бисёр мехостам, мо медонӣ, кор мекунам. Майлаш, майлаш, вақте ба корхона рафтам, ба як қаҳвахона даромада қаҳва менӯшем. Чӣ гуфтӣ? Пас ман тайёр шуда меоям. Майлаш, интизорам. Ман рафта як Зуҳроро хабар гирам, аз ҳуҷрааш тамоман намебарояд. Апа, хуш омадед. Аз ҳама гурехта дар ин ҷо нишаста тамбалӣ мекунӣ? Чӣ қадар шуд дар поён будам, туро надидам. Чаро дар ин ҷо танҳо нишастаӣ? Чизе туро нороҳат мекунад? Хубам, апа, ту чӣ хел? Муносибатат бо Язнам чӣ хел аст? Э, Зуҳроҷон, моро як тараф гузор. Ту имрӯз чӣ кор мекунӣ? Кани гап зан. Ҳеҷ чиз, китоб мехонам. Ҳай, сафсата нагӯй, Зуҳро. Чӣ хел китоб хондан? Янгам тайёрӣ тайёрӣ гуфта девона шудааст. Бобоям аз талоши фотиҳа дар ҳаракат аст. Ту дар ин ҷо ин хел мешинӣ? Гӯш кун, ман аз аввал ба ту гуфта будам, агар дар вақташ рафта набинӣ, дар соли 2016 аз ҳама фотиҳаи бадро гузаронда, аз ҳама келини безеб мешавӣ, гуфта монам. Аа, янгам ба туй тайёрӣ дида истодааст? Бале. Ай. Ай, дар асл ту аҷоиб ҳастӣ, Зуҳро. Чӣ хел ин қадар ором буда метавонӣ, намефаҳмам. Ба ман нигоҳ кун. Вай, бо домулло Зиё дар байнатон ягон чиз рух дод? Ганда хафам кард. Ин духтар рост мегӯяд. Ин ҳоламро бин. Албатта айб дорам, магар ман шахсе ҳастам, ки раҳмам кунад? Ба чӣ ҳол гирифторам кардӣ, калтакелас? Эй, ту маро ба чӣ ҳол овардӣ? Эй калтакелас, қаврат ҷаҳаннам шавад. Чаро мурдӣ, аҳмақа? Чаро мурдӣ? Туро аз мазор бароварда зинда зинда карда мекушам. Намук. Лабак. Маро пеши қабри калтакелос баред. Қабристон? Бале, ӯро аз мазор бароварда як тир занам, шояд каме ором шавам. Набошад, ба ин ҳол мемурам. Ака, хел накунед, ман аз будҳо бисёр метарсам. Дамадро гир, аҳмақ, гӯё ки ту ӯро мебарорӣ. Ака, ин кор гуноҳ нест? Гуноҳ? Ака, албатта гуноҳ аст. Ӯ мурдааст, чӣ хел ӯро тир мезанӣ? Агар зинда мешид, ин дигар гап буд. Ба Худо гуноҳ аст. Эй писар, аз куҷо баромадӣ ин гуноҳ пуноҳ? Боз барои ман домулло шуда ба фатво додан оғоз кардӣ, аҳмақ ой намик. Ту ба ин масъалаҳо кор намегирифтӣ, аммо аз тарсат инро гуфтӣ, а? Нафаҳмидам нагӯӣ боз. Аммо гуноҳ гуфтӣ ку, бало занад ба ботинам шубҳае овардӣ. Як ба пеши домулло Зиё рафта инро пурсем, кани гуноҳ аст? Ораз, моро ба назди домулло Зиё бубар. Шумо ҳоло ҳам нарафтед? Не, Мелисро интизорам. Зуҳро чӣ хел аст? Хуб нест. Ба ҳуҷрааш даромада маҷалла хонда истодааст. Аз чизе ранҷидааст. Ақаллан ба ту ягон чиз нагуфт? Монанди ҳама вақт ба ман ҳеҷ чиз намегӯяд. Ба ман ҳам нагуфту, ба фикрам бо домулло Зиё каме ҷанг кардаанд. Ҷанг кардаанд? Он қадар ҷанги калон нест ба фикрам. Охир ин хел чизҳо байни дилдодаҳо рух медиҳанд. Бобоям барои ин фотиҳа бисёр саросима аст. Каме вақт гузарад охир. Шояд оиладоршавиро рад мекунанд, а? Хайр, чӣ донам? Ман аз аввал фикр дорам, ки онҳо ба якдигар мувофиқ нестанд. Аз ҳиссиётҳои Зуҳро ҳам он қадар боварӣ надорам. Домулло Зиё одами хуб аст. Зуҳроро дӯст медорам, мегӯяд. Чӣ донам, бисёр кори мушкил. Тайёр шудам. Бисёр интизор нашудем? Азизам, мо туро интизор мешавем. Ту ба ягон ороишу тороишу макияж эҳтиёҷ надорӣ, ҷонам. Бисёрам хуб гуфтӣ. Ту ҷонам аз ҷои хобат хеста рост ба берун баро. Зебогии ту зебоии табиист. Хайр, рафтем, дер кардем. Хайр, ба шумо истироҳати хуб. То боздид. Биё ҳазрат даста бигирам. Қаза. Шавкат, инҷа биё. Акай Канон, чӣ хел шумо? Чанд вақт шуд дар маҳаллаи мо набуде? Чӣ ба ку? Хуш омадед. Дар вақташ омадӣ. Намак, илм чунон пеш рафтааст, ки духтурон одами зиндаро мурда мекунанд. Ман духтур. Чӣ ба ку? Ман нафаҳмидам. Ягон хизмат кунам, ака? Хар бар ин хизмат мекунӣ. Хар бар ин хизмат мекунӣ. Чӣ ба ку? Эй Шавкат бой, ҳамин ки туро кушам, асабам ором мешавад. Куш, куш. Маро мекушӣ? Чӣ ба ку? Ин куштан боз аз куҷо баромад, акаҷонам? Шумо шӯхӣ кардесан, акаҷонам, чӣ ба ку? Чӣ хел шӯхӣ, аҳмақ? Ту дар ин дунё зиёдатӣ ҳастӣ. Ман туро бо дастони худам мекушам. Акаҷон, аз дасти шумо бар ин одами бо обрӯ мурдан шарафу ифтихор аст, лекин маро мекушед, чӣ ба ку? Эй бача, ту ба ман чӣ кор карда метавонӣ? Ту кистӣ, ки бо ман ягон кор мекунӣ? Ту ба калтакелос дӯсти наздик набудӣ, а? Бале, будам. О онро кушта натавонистам. О ақаллан туро кушам, о роҳат кунам. Ай, акаҷон, одами мурдаро куҷояшро мекушӣ охир? Мурда рафт, аммо зараре ки ба ман расон ҳоло он дар ёдам аст, аҳмақ. Ака, қасам мехӯрам, ки калтакелас гуфтани дӯст надорам ман. Ӯ барвақт вафот кард. Ман танҳо як дӯст дорам, ӯ ҳам домулло Зиё аст, медонӣ. Домулло Зиё маро бисёр дӯст медорад. Ту ҳам домулло Зиёро бисёр дӯст медорӣ. Бояд маро ҳам дӯст дорӣ, бародар. Даматро гир, хомӯш шав. Намак, инро гиред. Дар бари калтакелос гур кунед, то дар охират ҳам ҷудо нашавад. Кани роган, роган. Як дақиқа, ба куҷо мебаред? Маро сарде? Акай Канон, ба худо ки манам ҳамин рӯз пеш то омадани будам, медонӣ? Ҳамин хел? О, ака. Чува? Охир, акаҷон, ман дасти чулоқи шуморо дида ғамгин мешавам. Охир ба акай Канонҷонам ин ҳолатҳо намезебад. Мехоҳед, ака, дастатон шифо ёбад? Намехоҳам, магар он қадар мехоҳам, ки Шавкат. Ба худо, ака, ман ҳоли туро бисёр мефаҳмам. Ана он домулло Зиё ҳаст ку? Хайр. Ӯ дам дорад, ака. Хонда пуф мекунад, бемор шифо меёбад. Бешӯхӣ мегӯӣ? Ба худо, ака. Як одам пешоб карда наметавонист, хондаш ранги фонтан шид. Ба худо? Бале, ака, ӯ ин корро мекунад, аммо ӯ намоишро он қадар дӯст намедорад. Шояд ягон сабаб дошта бошад, ман намедонам. Рости гап, маро танбеҳ дода гуфт, ки ба ҳеҷ кас нагӯям. Аммо ман ин ҳоли туро дида нагӯям, виҷдонам роҳат намекунад, акаҷон. Ту рост мегӯӣ? Ака, мардак бори ягон кас то ҳамин рӯз дурӯғ гуфтани маро дидааст, а? Ба чашмам дидам, мегӯям, як одам ранги тахи каҷала буд, Ҳамура хон ку, гарданаш рост шуд мардак бурем. Ҳоз девола ку, давида мебурад, давида мефурад. Ба худо ака бура бихонад, ҳамин дасти ту соз нашава ку ман номард. Ку қасам бихӯр. Дурӯғгӯра худо бизанад. Аммо як гапи муҳими дигар аст. Чӣ гап аст? Дар пеши бузичо ма гуфта наметавонам ака. Чӣ гуфтӣ? Кани дур шавед. Гум шавед. Ҳоло исто. Э, ҳама гап зан, кани гӯй ки чӣ будааст? Э, чулоқ, чӣ хеле гап задеси пешмада? Ту чиҳо гуфтест? Ака, ма вай духтара гуфтам саросема нашав. Як рӯз ба панҷош инам хирӯи мара харош шуд, ака. Ака, як чи бугум? Ана чие? Домулозиёе ку, чанд қадаре ки пули зиёдаш битӣ ку, ҳамон қадар даму нафасаш зиёдтар, баландтар мешавад. Дамаш дарав фоида мекунад. Домулозиё? Бале, ака. Э, бача, ту маро сиҳат кунӣ, ман туро ғарқи пул мекунам, ғарқи пул. Аммо ин гап байни худамон монад, майлаш? Чанд қа пулатӣ? Ай, ака, ин чӣ хел савол аст, а? Дила чанд қадаре кашад, ҳам қадар битӣ. Муҳим саломатӣ аст, акаҷон. Саломатӣ бошад, ҳамаш мешавад. Баха. Э, ту чӣ кор мекунӣ, эй бача? Ака, хафа нашав, доверяй, но проверяй мегам. Э, рӯтсиё. Аммо пули додаи акаи Канъонро шумурдан айб аст. Раҳмат, акаҷон. Хайр, акаҷон, вақтро сарфа накардам, ман рафта домлозиёро хабар диҳам. Шуморо наҷот додан лозим аст. Майлаш, ака. Аммо ака, боз дар бораи пул ба домлозиё ягон гап назанӣ ки фаҳмад, асло дам намекунад гуфтамонам. Ман медонам, ӯ шахси қонунӣ аст, намехонад. Ту хавотир нашав. Домуло маро хонда дам кунад, дӯстам. Ман туро ғарқи пул мекунам, ғарқи пул. Ё тоба. Ту хавотир нашав. Хайр набошад, ака, ман рафта дар ин бора ба домлозиё суҳбат кунам, омада хонда дам кунам. Рав, рав. Аммо ака, бисёр муҳим. Домлозиё дар бораи пул умуман ҳеҷ чиз нафаҳмад. Намефаҳмад, гуфтуму. Гап байни худмон. Салом алайкум. О, домлозиё, номашро гиру як дақиқа домлозиё. Хуш омадед. Хуш омадед, домуло. Дар кор нест, оғои Канъон. Ман он масъаларо бо домлозиё гап занам, дар он бора маълумот доданам дар кор, домло. Шавкат инҷост? Бародар, ӯро гуфтам ки домлозиё туро мехонад, даст аз шифо меёбад. Шавкат, ту магар ақлатро хӯрдӣ? Чаро ин хел ваъда медиҳӣ? Бародар, ин корро магар барои роҳат кардам? Ӯ гуфт ки мекушамад, дар чашмонаш маргро дидам. Агар ӯ гӯяд мекушам, мекушад. Эй, Шавкат, ба худо аз маҷбурӣ кардам охир. Рафтем.